Месси Нау, Роналдои Сунни бо ин онҳо дар YouTube садҳо видео гузоштанд ки дар ҳақиқат бачаҳои кӯчак бо ҳунари худ бинандагонро ба ваҷд меоранд. Онҳо дриблинги хуб доранд ва аз ҳамсолони худ моҳирона гузашта гол мезананд. Мо дар ин видео беҳтарин онҳоро ҷамъ меорем. 5 таланти хурдсол ки ҳамчун давомдиҳандаи кори Месси ва Роналдо эътироф мешаванд. Шояд боз даҳо нафари дигар кашф нагардида боқӣ мондаанд. Дар футболи муосир вундеркинди футбол кам нестанд. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. дар он ҷо ҳамавақт коэффициентҳои баланд ва аз ҳамаасосаш эътимоднокист. имшаб бозиҳои лигаи чемпионҳо мегузарад ва барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани бозиҳо ба ссилкаи комментария буда дароед бо промокоди TouchFoot дар аввалин ставкаи худ соҳиби $100 гардед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. моҳи январи соли 2020 хатмкардаи академияи Чертанова Сергей Пиняев дар 15-солагӣ бори сеюм барои таҷрибаомӯзӣ ба Манчестер Юнайтед сафар кард. дар он ҷо ба Пиняев тахаллуси Мбаппеи рус дода шуд ба хотири барқвор аз ҳимоятгарон гузаштану зарбаҳои бехатои ӯ. на танҳо аз рӯи стили бозӣ таланти рус ба футболбози француз монанд аст. ӯро экспертҳои маъруф дар миёни ҳамсолонаш аз ҳама бозингари боистеъдод эътироф карданд. дар як таҷрибаомӯзӣ аз ҳунари Пиняев тамоми Аврупо бохабар шуд. дар Манчестер бошад ташрифи бозингари русро беҳтарин рӯйдод дар 15 соли охир гуфтанд. шояд пурсед ки агар Пиняев он қадар зур бошад чаро дар Манчестер наистод. гап сари ин ки аз рӯи қоида то 18-солагӣ бозингар ҳақ надорад бо ягон даста шартнома имзо кунад. Пиняев ба клуби дигар тааллуқ дорад. агар иҷозат медоданд Манчестер бо ҷони дил футболбози русро барои ҳамешагӣ дар худ нигоҳ медошт. ҳоло фақат дар муддати 2 ҳафта ба таланти рус нигоҳ карда ҳавас мешкананд. аз рӯи оғозҳо Манчестер бо академияи футболи Чертанова маслиҳат карданд. тибқи он Пиняев ҳамин ки ба 18 расид бо клуби англисӣ шартномаи профессионалӣ имзо мекунад. дар оянда мо ин бозингарро метавонем дар премер лига бинем, чунки Сулшер ҳатто шӯхиомӯз гуфт ки Пиняев дар оянда моро аз Лингар халос мекунад. ҳамаи чиз аз худи бозингар вобаста аст. бояд шабаи рӯз машқ кунад, чунки футболи Англия бисёр тоқатфарсо мебошад. Пиняев дар ҳақиқат дриблинг ва суръати тез дорад, лекин барои дар премер лига муваффақ гардидан ин кофӣ нест. тайёрии физикӣ нақши муҳимро мебозад. агар як кит занад ӯ парида меравад, дигар ҳеҷ гоҳ ба худ намеояд. бори ҳамаҷониба омода шудан Пиняев тасмим гирифт дар мусобиқаи профессионалӣ бозӣ кунад. ӯ аввалин футболбози гардид ки дар 15-солагӣ ба рӯйхати бозингарони лигаи дуюми Россия шомил шуд. дар таърихи ФНЛ метавонад ҷавонтарин бозингар бошад агар боре ба майдон барояд. аҷоиботи кор дар он ки Пиняев имкон дорад якбора дар премер лигаи Россия бозӣ кунад. дастаи Чертанова бо ҳайати бозингарони ҷавон иборат аз тарбиятгирандагони худ шанси хуб дорад барои рухсат гирифтан ба лигаи олии футболи Россия. айни ҳол Пиняев таваҷҷуҳи восоити ахбори оммаро ба худ ҷалб кардааст ва блогерҳои машҳур ӯро тарғиб мекунанд. танҳо ин ба бозингари ҷавон таъсири манфӣ надошта бошад. барои сазовор шудан ба буарӣ бояд ӯ сахт меҳнат кунад. як нафари дигар аз Белгия бо Пиняев ба таърифи экспертҳо ҳамчун бозингари аз ҳама боистеъдод дар Аврупо метавонад даъвогар бошад. Пьетро Тонасели дар синни соли худ бениҳоят бозингари боистеъдод аст. ҳанӯз дар 9-солагӣ вақте ки Пьетро дар академияи Андерлех машқ мекард, навори бозии ӯ интернетро тарк кунед. барои соҳиб шудан ба футболбози ҷавон беҳтарин дастаҳои Аврупо талош карданд. Барселона, Реал, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити, Челси ва Рома бисёр мехостанд Томасели дар академияи онҳо калон шавад. дар синни 10 солагӣ Пьетро тасмим гирифт ба Италия сафар намояд. пайванди хештаборӣ бо италиянсо сабаб гардид ки Томасели Ромаро интихоб кунад. академияи ин даста дар Аврупо хело машҳур аст ва он боварӣ дорем ки дар ояндаи наздик Томасели ба футболи калон ворид мегардад. аз ҳоло маъруфияти ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ эҳсос мешавад. дар Фейсбук зиёда аз 100 000 одам ба ӯ обуна шуданд. лекин Томасели ҳам дар худи академияи Андерлех аз ҳама бозингари боистеъдод нест. вундеркинди асосӣ дар Белгия Раян Гунида мебошад ки ҳамагӣ 13 сол дорад. олами футбол аз ин бачаи кӯчак ҳанӯз 5 сол пеш хабардор гардид. коре ки ӯ дар майдон мекард ҳамаро дар ҳайрат гузошта буд. барои хонандагони мактаби футбол бо тӯб чӣ гуна муомила кардани Раян Гунида дар дискҳо сабт шуда ҳамчун намуна нишон дода мешуд. стили бозӣ ва тану туши Раян ба Месси хеле монанд аст. ӯ ҳамон қадар қаду басти баланд надорад, лекин бо дриблинг тамоми бозингарони дастаи рақибро мегузарад. гӯё тӯбро дар пояш клей карданд. нигоҳ накарда ба он ки Гунида ба Месси хеле монанд аст, кумири ӯ Криштиану Роналдо мебошад. Раян бо маҳорати баланд зарбаҳои стандартиро иҷро мекунад ва бо ҳарду по зарба зада метавонад. умуман бо истифода аз пояҳои худ Гунида бозингари нодир аст, гӯё ду пои рост дошта бошад. Раян дар ватани худ хело машҳур аст. аллакай бо чанд тан аз бозингарони шинохта дӯстӣ дорад ва дар аккаунти ӯ 300 000 одам обуна ҳастанд. албатта Раян футболро аз ҳама чӣ боло
медонад. Шояд дар оянда бозингари хуб мешавад, лекин ӯ ҳеҷ гоҳ бо ин қаноат намекунад. Гунида бисёр китоб мехонад ва дар мактаб талабаи аълохон мебошад. Тасаввур кунед ки Белгия ҳоло аз ҳама насли тиллоӣ дорад. Баъд Томасели ва Гунида нигоҳ карда ба ин хулоса омадан мумкин аст ки бо истеъдодҳои худ ин кишвар ҳоло аз Бразилия ҳам мегузарад. Вундеркинди навбатӣ дар топ 5 бозингарони боистеъдод узви дастаи Челси Деним намудӣ ҷо гирифт. Мисли ҳамсолони дигараш намудиам тавассути интернет машҳур гардид. 5 сол пеш як бачаи 8 сола аз давлати Чили дар YouTube пайдо шуд ки бо тӯб гӯё рақс мекард. Ин видеоро тамошо карда скаутҳои Челси ба он тарафи уқёнус парвоз карданд ва онҷо бо вундеркинди хеле боистеъдод ба Англия баргаштанд. Ҳоло намудӣ дар академияи Челси машқу тамрин мекунад ва бо имиҷи худ ӯ ба Давид Луиз монанд аст, лекин аз рӯи техника ӯ Месси ва Азаро ба хотир меорад. дар охир мо аз ҳама ҷиҳат вориси Мессиро ба шумо муаррифӣ мекунем, бо ном, бо имиҷ ва аз ҳама муҳим бо хоку замини ин бозингар ба беҳтарин бозингари ҷаҳон монанд мебошад. Реал Мадрид хело кӯшиш кард ки боз як лео ба дастаи Барселона насиб нашавад. 3 сол пеш вақте ки Коре 12 сола буд, аз Аргентина ба Испания ташриф овард. Дар ҳолу ба академияи Валенсия шомил шуд, дар ҳоле ки Барселона, Реал, аз Англия Манчестер Сити ва як қатор клубҳои дигар шароити беҳтарро барои ӯ ваъда медоданд. Валенсия бо академияи худ дар Аврупо хело машҳур мебошад. Аз ин хотир интихоби Коре бисёр ҳам боақлона аст. ӯ вақте ки 12 сола буд, бо дастаи синну солашон 15 сола дар мусобиқа иштирок карда беҳтарин бозингар эътироф гардид. Валенсия бисёр ба ташвиш афтааст ки метавонад бозингари боистеъдоди худро аз чашми бад эмин нигоҳ дорад, чунки шартномаи Коре ҳамин сол ба охир мерасад. Вориси Месси чӣ қарор қабул мекунад, барои мо бисёр ҷолиб аст. Ба ҳамин тамом дӯстон, шумо метавонед дигар видеои моро тамошо кунед ва ҳамчунин дар канал обуна шуда зангулачаро зер кунед, ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.